ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Думти Ҷей. имрӯз 23 январи соли 2023 1000 рубл бо қурби давлатӣ 148 сомонӣ, бо қурби интиқоли маблағи Алифбонк 148 сомониву 50 дирам ва дар имрӯза навормон 12 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Бухтар ва ғайра. нархҳо ҳамагӣ аз 40 000 сомонӣ сар мешаванд, 40 000 сомонӣ, 48 000 сомонӣ ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. квартираи фурӯшӣ бо ремонт дар шаҳри Душанбе. хонаҳои фурӯшӣ бо нархҳои 40 000 ва 48 000 сомонӣ, хонае ки ба иҷора супорида мешавад дар шаҳри Душанбе. инчунин квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 250 000 сомонӣ ва ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо нархи 300 000 сомонӣ ва инчунин квартираи фурӯшӣ дар назди Садбарги шаҳри Душанбе ва дигар хонаҳои фурӯшии срочнӣ ва хуб. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. бисёре бад гап намезанем, рафтем, лекин пеш аз саршавии навор як рекламаи кӯтоҳи 1 минута. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ман Юсупова Истора, оиладор соҳиби 3 фарзанд, айни ҳол элитни директори компания Фаберлик ҳастам. ҳамаи шумо занҳои хонашинро ба кор даъват мекунам. дар командаи ман зиёда аз 2000 нафар занҳои тоҷик кор мекунанд. шуморам дар ҷустуҷӯи кор ҳастед ва мехоҳед дар хона нишаста соҳиби маоши нағд шавед? марҳамат дар ватсапи ман нависед. мо қариб 2000 нафар занҳои тоҷикро соҳиби кор кардем ва соҳиби маоши беҳтарин кардем. ман тӯли 1 сол аст ки дар компания Фаберлик кор мекунам, соҳиби 4 та диплому чанд та чекҳои калон шудам. марҳамат, шуморо муваффақ шудан мехоҳед? ҳамин хел пулҳоро ба даст овардан мехоҳед? дар номерои ман нависед. ин ойлики 9 моҳаи ман аст ки ман 9 моҳ ҷамъ карда баъд рафтаи картам синимоят кардам. марҳамат дӯстони азиз, шанси беҳтаринро ай даст надиҳед. ҳамватанони азиз, модарои азиз, мо фақат занҳоро ба кор мегирем. фақат хоҳиш мекунам занҳо нависен. кадоме ки кор кардан мехоҳа, меҳнат кардан мехоҳа, зиндагии худро беҳтару хубтар кардан мехоҳа, занҳои меҳрубон, ман дар ватсап шуморо интизор мешавам. фақат нависен ки ман кор кардан мехоҳам, ман шумода кора сода карда оди карда мефаҳмонам. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар калхози Россия ҷойгир аст. ду хонага мебошад бо масоҳати 63 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои сабити. хона таъмири нав дорад. дар калхози Россия ҷойгир аст. 900 метр пушти ресторани Урумчи. қисман бо чисту чораш фурӯхта мешавад, яъне яхдон, газовая плитка, духовка, мошина ҷумашӯӣ, телевизор 32 дюймам, кухонни гарнитур, прихожи, шкафи 6 дара ва термикс, ҳама ҳамин чизҳо меистад. худи бино аз 4 ошона иборат мебошад. хона дар сеюмо ошонааш ҷойгир аст ва нархаш 350 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 1001 мебошанд, ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз. хонаи заминии фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон, маҳаллаи Курғониҳо. 8 сотиқ замин мебошад, гирдуш забор дорад, барқ дорад, санг барои сохмон дорад. наздикии раҳи калон ҷойгир аст ва нархаш 40 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳои Тоҷикистон ҳам ҳаст, ҳар душ ватсап дорад. марҳамат дӯстони азиз. хонае ки ба иҷора супорида мешавад, яъне аренда, дар шаҳри Душанбе дар поёни корвон ҷойгир аст. кӯчаи гравзавод мебошад, раҳи газ. худи бино аз 5 ошона иборат аст. хона дар 5 ошонааш ҷойгир мебошад. ду хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ. соҳибиш мегӯяд ки хона бо шароити хуб қарор дорад. дар гравзавод, дар назди лаби роҳи калон, ба бозори корвон ҳам на он қадар дур аст. бо оила месупорем. маблағи ҳармоҳа пулии хона 2200 сомонӣ мебошад. маблағи иҷора пулиш ва 5 моҳа пешпардохт мегиранд. хоная ба моҳлати дароз месупоранд ба оила. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран,
марҳамат дӯстони азиз, занг занед, пурсон шавед. времянкаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара дар Куруксой ҷойгир аст. 8 сотиқ замин ва 3 дар хона дорад. Дар даруншай ҳуҷҷатам дорад. нархаш 48 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. ва дӯстони азиз, соҳиби хона эҳтиромона хоҳиш мекунанд ки фақат харидори конкретни занг занад. марҳамат дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Файзрес. 6 сотиқ замин ва 3 дар хона дорад. кухни, ҳамом дар даруншай, подвалаш 2 хона коридор меша. ошхона, ҳоҷатхона, даҳавлӣ, тайёраи документош ҳама тайёрай. об, светша зиндагӣ кардӣ мегузаронӣ, мегӯяд соҳибаш. нархи ҳавлӣ бошад 160 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. марҳамат, ноҳияи Файзобод, деҳаи Файзрес. ҳавлии фурӯшӣ бо нархи дастрас 160 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди бозори Корвон ҷойгир аст. рӯ ба рӯи маркази савдои 7 Ахтар. хона 43 метри квадратӣ мебошад. як хонага. соҳибаш мегӯяд ки сертификат дорем. дар якум этаж, доми 16 этажа мебошад. залуш 3/5, кухни 2/8/6, коридор 3/3/3, ҳоҷатхонаву ҳамом як ҷоя мебошанд. нархи хона 250 000 сомонӣ, як хонага. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳои Россия, имо ва WhatsApp доранд. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, пушти варзишгоҳ, доми 90 стройка мебошад. 3 хонага дар 7 ошчона бо таъмири замонавӣ, бо баъзе чизҳояш фурӯхта мешавад. нархаш 180 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, хона таъмир дорад дар шаҳри Кӯлоб. ва тамошобинони гиромӣ, як чизро ба шумо хотиррасон мекунем ки наборе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан, мо ускори туш карда дар видео мондем. агар хоҳед ҳамин видеои хоная бе ягон хел ускорения ба ҳазур тамошо кунед ва соҳиби хона муроҷиат кунед, ба шумо видеои хоная рӯй мекунанд. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб мебошад. 3 хонага дар бинои навастройка. марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Фирдавсӣ. 6 сотиқ замин дорад. 3 дар хона, 2таш 6/3, 1таш 4/3. коридор, баня, кат, таги катда подвал. 2 хонаш таъмир дорад. худам зиндагӣ кардестам. бо хиш, бохимондаш коробка. мегӯяд соҳибаш. об проблема нест. 2 тучка, свет дорад. роҳ, сангрехтагӣ дар роҳ, масҷид, мактаб, бозор 10 минутара ҳаст. ва нархаш бошад 150 000 сомонӣ. боз савдо мекунем. ё ягон сексияи духонага бошад, алиш мекунем. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, имо, WhatsApp, Telegram дорам. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар байни Садбарг ва ЖД. аниқтараш гӯем ҳамин наздикии Садбаргда ҷойгир аст, қарибки маркази шаҳр. дар бинои сафарцентр, яъне дар якум ошчонаи ҳамин бино сафарцентр аст, супермаркети Файзи Расул. хона 2 хонага мебошад бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 4 ошчонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад, таъмираш ҳам хуб аст, бо чизу чорааш фурӯхта мешавад ва нархаш бошад $50,000, 515 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, занг занед, пурсон шавед. боз хотиррасон карданем ки дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳову садиқову ва ғайраву ғайра ҳамашон ҳастанд. бозорчаи сафарцентр, бозорчаи ЖД, бозорчаи Садбарг ҳамашон дар наздикии хона ҳастанд. худи биноам назди роҳи Калонда ҷойгир аст, роҳи Мошингарда.
ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар тарафи Зарафшон ҷойгир аст. рӯ ба рӯи поликлиникаи 14 болотар аст. дӯстони азиз, ҳавлӣ дар кӯчаи Зафар, шаҳри Душанбе. 3 сотиқ замин ва 3 дар хона дорад. Нархаш бошад 300 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 7110 мебошанд. ватсап доранд дӯстони азиз, лекин хубтар мешавад дастӣ шонда занг занед, премиёи қатишон маслиҳат кунед оиди хона. марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ, ҷамоати Дашти Гуло. 5 сотиқ замин ва 2 дар хона дорад. деҳаи Тағноб аст. аловхона, ганҷурхона, баня дорад. деҳаи Тағноб дӯстони азиз. пеши мактаб ва масҷид ҷойгир аст. нархаш 175 000 сомонӣ мебошад. боз муомила дорад, мегӯяд соҳибуш. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳои Россия ватсап доранд. марҳамат. чӣ хеле ки гуфтем, мактаб ва масҷид наздик аст. 400 метраи хона дорад. ҷои беҳад ободай, бозорам рӯзҳои шанбе ҳаст, мегӯяд соҳибуш. качайка мезанӣ, то 10 метра оби ширин тоза мебурад. светшам ҳастай, точкаи ободай, мегӯяд соҳиби хона. марҳамат дӯстони азиз, занг занед, пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, дар маркази ноҳияи Рудакӣ, кӯчаи Сомониён, хона 187. наздикии поликлиника, аз тарафи рост автовокзали ноҳия мешавад. 8 сотиқ замин ва 4 дар хона дорад. ошхона, анҷомхона. хона дар лаби роҳ ҷойгир аст. магазин ё аптека кардан имконият дорад. мактаби миёна 200 метр, маорифи ноҳия 300 метр, хатсайри маршрути 45, маршрути Корвон, маршрути 268 мегузарад. нархи хона бошад 550 000 сомонӣ. хайрдор бошад, арзон мешавад. то 10 000 сомона арзон мекунем, мегӯяд соҳибуш. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат, занг занед, пурсон шавед. ва хотиррасонтон мекунем ки рақамҳое ки охирашон 0422 мебошанд ватсап доранд. марҳамат. ҳавлӣ дар маркази ноҳияи Рудакӣ ҷойгир аст. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. дар комментария албатта ки нависен кадом хонаи ҳамирӯза навор монд ба шумо бисёртар махқул шуд, писанд омад. мо комментариҳои шумо хонда ба комментариҳои шумо лайкҳои худамонро мегузорем. ва албатта ки ягон саволам дошта бошед, пешниҳодам дошта бошед, ҳатман нависен. ба комментариҳои шумо шахсан худам ҷавоб медиҳам. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.